салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед ҳама каса ба шабакаи мо, ба шабакаи қадамшоҳи Исоев. дӯстони азиз, барои пешрафти шабака ҳатман лайк гузоред ва обуна шавед. ба бародароне ки билети арзон дар корай, дар описании видео мемонам номро ма занг бизанед, барои худтон билети арзон, чиптаи арзон заказ кунед, дастрас кунед. агар адреси мо да омаданӣ бошед, адреси мо метро Новокузнец, улица Балшой, Татарский дом 35. имрӯз як қиссаро мехоҳам пешкаши шумо гардонам. беҳад қиссаи аламоварам ҳаст, таъсирбахшам ҳаст. агар ба ин қисса ма дили шуморо озурда бошам, пешакӣ бахшиш мепурсам. инак қиссаро қироат мекунам, бо диққат гӯш кунед. қиссаро падалица кунед дар имо, ватсап, вайбер. раҳмат барои дастгиритон. ман аз ҳамаи шумо миннатдорам. ҷанҷоли волидон сабаби марги Ҳасан ва Ҳусейн гашт. модару падар дар ҷанги хонаводагӣ даъво карда, яке мегуфт ки Ҳасанро мегирам, дигаре мегуфт ки Ҳусейнро ман мегирам. ин суханҳо падару модар ба гӯши дугоникҳо расиду онҳо ба якдигар нигариста гирён шуданд. ҳасанҷон, акнун чӣ кор мекунем? намедонам. агар моро аз якдигар ҷудо созанд, ман сахт зиқ мешавам. онҳо якдигарро сахт ба оғӯш гирифта ба тамоми овоз гиристанд. модар давида омада ҳардуро ҷамъ карда гуфт: гирьяро бас кунанд. кани хаб шавед, ин падари шумо сабаби ҷудошавии мост. ӯ зани дигареро дӯст медоштааст. шавҳараш низ давида омада ба ӯ гуфт: дам шав, кӯдакон бегуноҳанд. ин заҳри забони ту аст ки ман зани дигареро гирифтам. ман як писарамро мегирам, дигараш аз ту. агар диҳӣ ҳардуяшро ба ман деҳ. не, яктоаш ба ман зиёдатӣ аст. барои зиндагии вазнин ҳардуяшро худам намегирам. ту тамоман ба модар монанд нестӣ, ахмақи худобехабар. ту чӣ, магар падари зани дигар гирифтанат магар хиёнат нест? уф, ба ту гап задан фоида надорад. онҳо то субҳ ҷангу ҷанҷол доштанду Ҳасану Ҳусейн дар хонаи хобашон нақша мекашиданд ки чӣ тавр аз хонаи волидайнашон фирор намоянд. медонӣ ака, биё шабона либосҳои гармамонро гирифта оҳиста ба кӯча мебароем. баъд ба кӯча мегурезем, ба куҷое ки набошад. аз чунин падару модар магар сағирагӣ хубтар нест? онҳо шабона оҳиста аз хона баромада ба тарафи роҳи қатораашон рафтан гирифтанд. дар роҳ болои санг нишаста дам гирифтанд. сипас боз роҳашонро идома доданд. соат тақрибан ба 4 наздик мешуд. субҳ дамидан гирифт. дар роҳи қаторкаш ногаҳон Ҳусейн боз истоду ба Ҳусейн гуфт: гӯш кун, додаракам, маро аз ту ҷудо мекунанду ба пеши модарандар мебаранд. ба ман бошад чунин зиндагӣ дар кор нест. аз рӯзе ки худро чун инсон шинохтаам, ин хонаи мо оромӣ надорад. ҳайронам ки пас чаро падару модарам зану шавҳар шуданд. биё охирон бор хайрухуш намоем. ҳусейн Ҳасанро ба меҳр ба оғӯш кашиду гуфт: акаҷон, ману ту шабҳеи якдигарем ва ман ҳаргиз туро танҳо намегузорам. агар ту мурданӣ бошӣ, пас ман ҳам ҳамроҳи ту мемирам. аз дур садои қатора меомад. ҳусейн хост ки Ҳасанро маҷбуран аз роҳи поезд кашида ба тарафи роҳ барад, аммо зураш нарасид. қатора бо 60 наздик омаду Ҳасанро зер кард. ҳусейн аз тарс болои алафҳои роҳ ғелиду рафт. вақте ба ҳуш омад, ҷасади бародари хунияшро диду ва одамҳои бисьёр. хулоса ӯро ба кати духтурони беморони ёрии таъҷилӣ хобонда ба беморхона бурданд.
ҳусейн хост ки аз ҷой бархезад, аммо чашмонаш сиёҳзада, дастонаш карах буданд. падару модар ба беморхона омада пушаймону сарсону аз ӯ бахшиш мепурсиданд, аммо ӯ ба онҳо нигаҳе намекард. марги ҳасан ба ҳусейн сахт таъсир карда, ба дарди фалаҷ гирифтор шуда буд. шабҳо ҳасанро медид ки болои сараш истода, сари ӯро сила дорад. духтурон аз худ ба худ гап задани ӯ хулоса бароварданд ки шояд ӯ девона шуда бошад. модарашро ба наздаш роҳ намедоданд. падараш бошад аз паси зани наваш рафта, дигар писарашро хабар намегирифт. ҳусейн шабу рӯз сидқан гириста аз худо зорӣ мекард ки ҷони ӯро тезтар Азроил бигираду ӯ ба назди Ҳасан равад. субҳе духтурон ҳусейнро бо ҷасади алакай сардгашта дарёфтанд. сабабаш дилаш суст кор карда, нафасгардон шудааст. ин аст хатогии падару модар, ки фарзандонро дар нима роҳи зиндагӣ ночору сарсон мегардонанд. дӯстони азиз, ин қиссаи хеле дарднок, ин қиссаи хеле аламоварам ба поён расид. дар бештари хонаҳои мо чунин муноқишаҳо ба назар мерасад. аз шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки якдигарро фаҳмед, дӯстдори якдигар бошед, то ки пушаймонӣ надорад суд. оқибат аз кори кардаи худ пушаймон мешавед, вале чӣ тавре ки мегӯянд, оби рехтаро ҷамъ карда намешавад. боқӣ тансияту хонаобод бошед. раҳмат ки то ин лаҳза бо мо будед, қиссаи моро гӯш кардед.